Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳамаи ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Дар ин аввор якчанд мошинои беҳтариро омода кардагиам ва бовар дорам ки барои ҳамаи шуморо маъқул мешавад. Дар канал обуна шавед, лайкро дар видео дариқ надорен ва мегзарем ба тамошои видео. Пешаи навора сар кардан як мошини фурӯшии срочна дорем. Мерседес сечкаи бародаро солаш 99. И хеле комплектация дар бозор нестай ростига. Солаш 99, объеми мотораш 2.8 бензинай. ҳуҷҷатош танировкаш 1 сола. Мошина як мусафедай кардагиай бародаро. беҳад састаяниш зури бадай ва гуфтааст ки ҷои пулгириш 110 000 сомониай. номерои бародаро ман мемонам, ватсапшай метавонен ҳамсӯҳбат шавен. бо барои шумора бештар маълумот мета ва гуфтагиаст ки обогрев сидени мултирулай ба кавоё қад мешаванд автоматӣ. полни наворот бародаро. бовар дорам ки сечка барои ҳамаи шумора маъқул мешавад. нафарои мехоҳанд ки билети арзон гирифта бар ватан барбигарданд. ма ба шумо тавсия метавонам авиакассаи акаи кароматлора ки 24 соат дар хизмати муҳоҷиро ҳастай. ва бинед ки чанд бародари тоҷикамон аз ҳамин ака билет харида ба тоҷикистон омардагианд ва фикрошона гуфтагианд ки бародаро видеоозифи аддуши барои кароматло худованд нигаҳбонаш ҳамин ду бор ҳамин билети моро тадлид кард, билетмона гирифт дод, одам боварино кай. бародаро муроҷиат кунед, бо хел дастгиритон мекунам. дар ҳақиқат акаи кароматло нархи билетош арзон аст ва шумо ҳам метавонед аз ин ака билетҳои арзона дастрас кунед ва танҳо дар ватсапи ҳамин ака муроҷиат намоед ва кӯмаки худашро ҳатман ба шумо мерасонад. силкаи инстаграм ва тиктоки акаи кароматло дар комментария закрепит кардагиай. бидуронед тамошо кунед ва номерошам ҳастай, метавонед дар алоқа бошен. саломат бошен. Toyota Corolla бародаро, Corolla 3 солаш 2012 сола. Объеми мотораш 1.8 Америка вагон. Маромат тамошо мекунем, касои да маъқул мешавад. Растамушка шидагӣ. На салонаш. Салон тоза. Автомат. кондиционер кор мекунад. ҳама наворотиш кор мекунад бародаро. дар электропакет мақсад ҳамин мошиное ки се положени мақсад дарош местанд. мошиное ки бисёр афкор шидаган дигар дарошон наместанд. اگر پیشم بگم اگر پیشم خاموش کنم 130,000 сомонӣ. номерои карамаимон занг бизанен. бо муомила дора 900 09 62 23. Opel Duty солаш 2002, мотораш 2.2, 4 та балони нав, дисково заводскои айхидаш, 1 сола ҳуҷҷат. навардаро газу бензинай. мошин састаяни вагонай. оз салонша сиёнка мекунем бинен. ина салонаш хеле даст додаем, ҳама сиденлико кожан. чӣ мебинед, ду та дари пеш электропакет, кондиционераш кор мекунам, мултирул дора, коробкаш механика ҳай. нархи чанд қа акаҷон? 70,000 бо муомила дора. номеротон чанд ака? 939 70 35 87 метавонед занг занед бо муомила кунед. Toyota Marcus
سالش 2009 سال 4 تا بالون نو دیسکو заводской خودش یک ساله حجت این از سالن شما سیونکا میتونین ببینین ماشین ساستانی واگن عموما گشتگی نیست این از سالنش چرا دست دایم سالن همه لوکس های چرا میبینیم هر چوری دراش الکترا پاکتان задний камера монитор ҳама кор мекунад кондиционераш мультирул дора коробка автоматика ҳай нархш бародаро 95000 бо муомила дора номеротон чанд ака 91 52 81 81 метавонед зан занед бо муомила кунед Voxus солиш 2008 сол моториш ду 4 та балони нав диско заводской худаш мошин состояние вагон умуман гаштагӣ нест нози салонша сиёнка мекунем бинен این سالنش سامبوفروش در همه الکترا پاکتن مانیتورش هم کار میکنه کانسانیروش کار میکنه چک دست دادن هر چور دراش الکترا پاکتن نه در مانیتوری پیشان کار میکنه задний камера коробка автоматика های нарх чанд қаяка ҷон 95000 бо муомила дорам номеротон чанд ака номеротон чанд ака ҷон 91 52 81 81 метавонед зан занед бо муомила кунед зефира бе солиш 2006 сол мотор як гирна дизелни 4 та балони нав диско заводской айхидаш як сола ҳуҷҷат ноз салонша сиёнка мекунем бинед این از سالنش چه دست دادم 2 تا در پیش الکترا پاکتن مولتی رول کانسانرش کار میکنه коробкаш механика های нарх чанд ака ака нархи зефира чанд 57000 бо муомила дорам номеротон чанд ака 918 88 87 73 30 метавонед зан занед бо муомила кунед Opel Astra солиш 2006 моториша гишаш газу бензин 4 та балони нав диско заводской айхидаш як сола ҳуҷҷат озна салонша сиёнка мекунем бинед
нархш 75000 ай. номерашон 907 04 00 90 метавонед зан занед бо муомила кунед. салом ба ҳамаи бародару ва подписчикои канали Автолайф. инҷо улами чихолу аз магазини Автолайф аст ки бо нархи арзон шумо метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед заказ кунед ва доставка ба тамоми шаҳр ноҳияи Тоҷикистона ройгон аст ва адреси магазини мо бародаро шаҳри Душанбе автоцентр дарини прокати шассе даем ва тамоми ин чихоло мебинед ки тамоми ин чихолое ки шумо дида истодаед ҳама бо нархи оптои барои шумора ҳисоб карда мешавад. биё ту ба Автолайф пулод намешава ҳайф, мошина фасон бикун душман бина кина кайф. фаҳмидӣ бародарҷон, биё нахе чихолора биза, зимистон шидеса гармак мегардид. саломат бошед.